Ассалому алайкум, бародарон ва тамошобинони гиромии канали Программ ТЖ. Хуб, бародаро, ин дарс ман мехоҳам барои шумо омӯзонам, ки чӣ гуна бар видеое, ки ҳаҷмаш калон аст, ҳаҷмаша хурд кардан, бе он ки качествоаш хира шавад. Яъне ин ки чихе яке тоҷикша намедонам, ки русиш қати «как сжать видео без потери качества» мешавад. Хуб, мана ман мегирам, ман ин видеоя нигоҳ кунед. Ин видео 10 минут мебошад, размераш 207 мегабайт мебошад. Ҳамина ҳозир мо сжать мекунем, конвертатсияш мекунем, қариб як баробар размераш хурд мешавад. Барои хотири ина сжать кардан, яъне ҳаҷмаша хурд кардан, программаи Format Factory. Ман ин программаҳай, ман ин программа ҳозир версияи 3.9.3 барои ман ҳаст, версияи 3.9.0 будааст. Ман ссылкаи ҳамин барномаро дар зери видео мемонам, даромада скачать кунед. Баъди программаро кушодан инҷа ҳай, ки mp4 ҳай, av ҳай, 3gp ҳай, gif ҳай, хай, аудио, фото, қариб ҳама намуди чи ҳай, устройство ҳай, дар диск запись кардан ҳай. Барои хотири мо ҳозир дар ин дарс барои мо танҳо хурд кардани размери ҳамин видео дар кор. Барои хотири ин мегирем, mp4 интихоб мекунем, «добавить файл» мегӯем, «рабочий стол», хай, мана ин файл интихоб мекунем, «открыть» интихоб мекунем. Метавонед шумо качествоша дар инҷа дар настройкиш интихоб кунед. Мана медароед, качествои дилхоҳтона метавонед интихоб кунед. Ман оли высшее качествоша мемонам, яъне ин ки качествои худаш чӣ хел ки ҳамон хел меравад. Инҷа метавонед папкаша интихоб кунед, яъне ки дар куҷо сохранить шавад ва баъди конвертатсия дар куҷо сохранить шавад. Баъди ҳам ҷош настройкаҳоша интихоб кардан, тугмаи ОК пахш мекунем. Ба ин меню ки гузашт, ба ин оина ки гузашт, тугмаи старта пахш мекунем. Мана, баъди ин прогресс бар рафта пур шудан, видеои мо 100 фоиза конвертатсия мешавад. Хуб, боз хусусиятҳои ин барнома дар инҷа гуфтагие, ки после конвертация выключить ПК. Агар ҳамина галочка монем, баъди прогресс бар рафта пур шудан, яъне баъди конвертатсия карда шуд, компютер ба таври автоматӣ худаш мемурад. Ин барои чӣ зарур? Барои оне ки, мисол, шумо ягон видеои и ҳоли ҳеҷ 200 мегабайт оқара размери калон нест, мумкин 20-30 гиг видео дошта бошед, конвертатсияш мекунед, соатҳо мерад, ҳамин як соат, 2 соат мерад загрузкаш. Барои хотире ки мумкин хобту барои ягон ҷо кор дошта бошед, бекортон бурвед, ина галочка мемонед, мебурвед, компютер кай ки конвертатсия карда шуд, худаш автоматически мемурад, ба таври автоматӣ. Хуб, бо чӣ дорад инҷа? Свернуть в тема дорад. Хай, метавонед темаоша худатон дилхоҳ темая интихоб кунед. Беҳад барномаи хуб аст. Хуб, забонаш, хай, инҷанда автоматически забон, хай, помощь дорад, обновлениеш метавонед, проверка новый версия, интернет агар пайваст бошад, проверить новый версияша пахш кунед, худаш барнома наваша барои шумо установка карда метиҳад, интернет гирифта. Хуб, барномаи ман ҳозир версияш 3.9.0. Ман интернета мебинам, агар версияи наваш баромада бошад, ссылкаи ҳамун версияи наваша дар зери ҳамин видео мемонам, дуромада скачать карда истифода баред. Хуб, манам 90% шуд, ҳозир камтар пас видеои мо конвертатсия мешавад. Хуб, инҷа барои мобильный устройстворам ҳай, мисол, телефонҳои пеш буд, телефонҳои Nokia N75, кнопочный телефонҳо буд, ин видеоро мо метавонем конвертатсия кунем ҳатто барои ҳамон телефонҳои кнопочный. Хуб, инҷанда аудио дорад, бо метавонед видеоро аудио гардонед ба таври автоматӣ. Мана, конвертатсия шуд. Хуб, оинаро закрыть карда мебинем, ки свойствои файламон, размери файламон чӣ қадар шудагӣ аст. Мана, свойстваш медароем. Мана, чӣ хеле дисоед, 26 мегабайт шудагӣ. Ин файли пештарамон бошад, 207 мегабайт, инаш 26 мегабайт. Аз як қариб як баробар размераш хурд шуд. Хуб, медорем, качествоша мебинем, ки качествош чӣ хеле. Ман файли якум, яъне ҳамун пештара без сажат. Ассалому алайкум, бародарон ва тамошобинони гиромӣ. Ин Ассалому качествои алайкум, бародарон аслиш. ва тамошобинони гиромӣ. Бозам ки маз Качествои аслиш. Мегузарем, конвертатсия кардиша мебинем, ки чӣ хел аст качествоаш. Ассалому алайкум. Мана, чӣ хеле ки дида истодаед, качествоаш ягон хел тағйир ёфтагӣ нестай. Ҳамун качествое ки буд, ҳамун качество истодагиай. Хуб, хайр, бародарои азиз, то видеоҳои оянда дастгири канали мо бошед, подписаться кунед ва лайкро фаромӯш накунед.